салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. чиқадр ки дар навор мебинен, ин канали як апашка Закия Шоп Санкт-Петербург. дар ҳамин Санкт-Петербург дар тарафи Мурино зиндагӣ мекунанд. каналаш ҳозир 1000 подписчик зиёд гузаштагия. мега ки подписатсия кунанд, дастгирӣ кунанд. канал мо 2000 кишид. бо конкурс мекунем, так картоҳоша конкурс мекунанд. ҷои якум, дуюм, сеюм то чорум ҷора бо ҳамита байни духтаро бо конкурс эълон мекунад. ссилкаи каналшо дар комментария закрепит мекунам. духтаро бидрои ҳама каса дастгириш кунен. ҳамаи молошон молои турецкия. дӯстони азиз, амҷа ман камкам раҳора сиёнка кардагиам. мо якни мо дар тоҷикистон будем. шавҳар майқафо ба мошин рафтанд. 1-2 ҳафта зиёд истодан. қати мо аюси моро гирифта ба мошин овардан. мошин мо хай калони хушро свободна омадем. то Санкт-Петербурга мо 5 рӯза омадем. камтар раҳи қазоқистон дуртар 2 сутка дар раҳи қазоқистон ҳай кардан. хай шаву бо дам мегирифтан, амихел дам гирифта тамошо карда 5 рӯза мо ба Санкт-Петербурга омадем. амта камкам раҳора ба навор гирифтагиам. тамошо кунен то охири видеора. дар охири видео камтар барои хонама чиз гирифтаи тоҷикистон омадам. дар охири видео мондагиам. дар ҳамин қарраҳо ман тамошо карда омадам. бисёртар мана Ӯзбекистон ва Ташкент маҳқул шед. Ташкент ранги ҳамин душанбе худаш хушро ҷои тамошо бисёр дорам. да тамошо карда омадем мо. جوان دختر بودم غریب گشتم. غریبی هات مرا پیر کرده یا چه. جوان دختر بودم غریب گشتم. غریبی هات مرا پیر کرده یا چه.
азиз, инем бораи овардаги мо аз Тоҷикистон. Барах ки омадем хела бор гирифтам барои хонара истифода бурдан. Яъне материала курпачавория бигем барои вай комнатаи гулаком. Курпачаҳошу камтар, матрасашу каҳна шидаги будан. Хостам ки ай сар нав кунам. Яъне хеле вай гирифтам, попов гирифтам. اینجا 7 متر گرفتم از طرفش. نه از طرفش 7 متر با استار گرفتم. ای توجیکستان تا از که با ویبر میکنی با محقول دیده دای پیش و خوبتره. نه سرچوخچکورا گرفتم 10 تا و тари турдору нигиндор рафт будан ман маҳқул нест тавтарим та абичнияк 10 гирифтам. и анаи дар сухун гирифтам размери майдатар. хол ягон рӯз ягон маърака ягон чи ҳуиш ки кардам бо хай мебине ана ира 600 сум гирифтам. бо уҷа якм сор дим сор доштиян и ба гуфтиям савдогаро ки якм сорта гали мобайн шахай ягон рӯз ки кардам ба мебине хушрубтова анаи размери калонтарай и дига намучай размери калонай ба комнатаи дигари ягон маъракаи калон ки кунӣ ба у хонара размери калон шавид. анаи коробко ҳамаш пасуда. айнаи 4 та гирифтам. 2 та қангирак 2 та дунагирак. барои қангираку дунагирак аи 4 та гирифтам. оли дрнушно ҳуй накардам ки соз омадан ё ки не. якча кудако бисёр да пеши сидени ки буд чиқидан намедонам ки чӣ хел омадагия. 280 гирифтем аминора. ай корвон ай ваё 4 та ки буд айно 2 та барои мева 2 та мевагирак айно гирифтем. пас вет я ваё мевагирак гуфтам бигирам та чихти баъд калон рости маҳқул нашид ино камтар думчаш пастарак ай ҳамино гирифтам. ман мехостам ки олям пастар биёвам раги мадонои пештар буд ко пастарак ҳам хеле ки биём ягон фасоно ки ҳозир дар бозору тари не фақат инами бландо барои бландора ҷошуна ёфта мондан қиинтар да Тоҷикистон бо ҷо кушод да ҳар ҷо мемонишона. анаи 3 коробкаш чойника пиёла лалича ҳама чи бигем ҳаст барои дарсохона ҳама чи ҳаст. дӯстони азиз ай коробкози ҳами қаша баровардам балки вибриҷа бисёрада бисёр гирифтагиам ҳама вай бароварда ҷобаҷо кардан камтар қиинтар то да назарам. хостам ака камтаракша шуморо нишонтиём наминамуд бигем ки гилдоро анаи 2 та чойник 12 пиёлаша зани додарам гирифт. падарка гирифтан гуфтан ки айноми ман падарка ба шумора амондагиша пасвети амино худом гирин гуфтан ва ман хер 3 намуд тари лаличо гирифтам и размери майдаак шахай ман музея намуча бровардам. наи писта гирак анаи ҳамеша салат бигири ҳам донагӣ меша наишан салат гирак мебинед чӣ хушрӯ Тоҷикистонам мераем пасудошам ка хушрӯ ки пиёла коса дарунда лалиёи барои асартив лали ошхӯриву ами бисёрада вибриш беҳад бисёр бигем ай ҳама намудаш ҳами 6 та 12 та ҳам хеле гирифтам. як дар сухуни калона мебара. дар ҳаминҷа ба шумо хайрхуш мекунам дӯстони азиз. хайр то видеои оянда. худо нигаҳбонтон бошад. фикрҳоятон дар комментарӣ нависен.
ورم خیزه مای قفای کارمان شویم.